Халта барои таваллуд. Ҳар хона барои таваллуд рӯйхати молҳои зарури гуногун аст. Дар доираи ОМС муҳимтарин чизҳо лозим барои таваллуд чунинанд: молҳое, ки ба утоқи таваллуд мебаред. Телефон, зарядник, наушник, об 2 шиша 0,5 литр ба сарпош барои варзиш. Барои нӯшидан ба роҳат, ба даст қулай, ҳамчунин барои массаж кардан ё хунук кардани бадан мувофиқ. Мусиқӣ ё гипнотехникаҳои таваллудро пешакӣ ба телефон бор кунед. Барои дур кардани садаҳои нороҳат дар утоқи таваллуд кӯмак мерасонад. Ниқоб-ҳо ҷоррағаки ногаҳонӣ дар утоқи таваллуд метавонад равшан шавад. Лочҳо якдафинаи баландшиддати ҷобанда 60-90 ба 10 дона. Ҷойи кам мегирад, вале хеле муфиданд. Пайпоқи гарм. Дар таваллуди гарм нигоҳ доштани муҳим аст. Пойҳоро гарм нигоҳ доред. Балзами гигиена. Дар таваллуд зуд-зуд нафас кашидан ва ҳавои хушк лабҳоро хушк мекунад. Салфетки тар. Топи массаж ва оромомаӣ ё дигар машғулоте, ки ба шумо маъқул аст ё таъсир дилхоҳ медиҳад. Таваллуд ба шартнома. Агар таваллуд ба шартнома бошад, рӯйхат метавонад вобаста ба хоҳиши шумо ва дастаи духтурон васеъ шавад. Барои ин бо духтури худ машварат кунед.